акнун ман худам интихоб кардам ки набинам, нашнавам ва барои худ наёварам, то аз ин ба баъд бидуни ту хуш бошам. аз куҷо ин ҳама ошиқат шудам? агар ошиқат намешудам, ҳоло ин дардҳо ҳамроҳам набуданд. мегӯянд барои хушбахтият мубориза бар. аммо чӣ хел ман барои хушбахтиям мубориза барам, дар ҳоле ки хушбахтии ман бидуни ман хушбахт аст? эй бераҳму содда якам, то он дилеро шикастӣ ва рафтӣ ки дар он дил худе ту будӣ, на каси дигар. лаънат ба ту, эй дил, ки ҳамеша ҷое мемонӣ ки намехоҳанд туро. диламро вақте бо ту хуш кардам, ҳаётамро сиёҳ кардӣ. Likey